салом алейкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Салом алейкум ҳамдиёрони азиз. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Аммо баъд хуб сиҳат саломат ҳастен иншоалло. Бародарон азизи ман, дилу ҷони ман, шуморо ягона гуфтам, чароғи хонамон гуфтам. хубакен созакен, саломататон верталёта иншоалло. Бародаро, як чиза барои шумо қайд мекунам. як чиза ҳатман барои якояки шумо қайд мекунем ки дар ҳами сомонаи YouTube мисли ма каналфурӯшо ва мисли ма ворен одамое ки дига корои блогероро буд мекунам. Масалан, аз дасти мо чӣ мебиёя? Монетизатсия гирон мекунем, монетизатсиятона мекушем, агар буфуратон. ана баъд мисол пин-код мегирем, налоги информатсия пур мекунем, картатона дабавид мекунем, AdSense шагиду дошта бошен тайёр карда ба шумо пешниҳод мекунем. айнам тарияи хулоса. ва бародарони азизи ма, ҳаст одамое ки канал мефурӯшанд дар ҳамин сомонаи YouTube. ма имина номашона намегирам, барое ки оно номи аниқшонам ба ҳеч ка намеган. оно як чӣ бигӯм, як беномус ҳастанд ки мисол аз соҳаи YouTube аз дигарон сум кор мекунанд ва кори одаморо буд нокарда сума мегиранд мутаассифона. яъне дирӯз не фарду буд, яъне 2 рӯз пеш як ҷавоне ба ман муроҷиат кард ки ассалому алайкум акаи ёвонӣ, хубӣ созӣ, саломатиёт хубай. яъне биродар канал хариданӣ будааст аз ман ва ма каналома барои ӯ пешниҳод карда будаастам. каналои ма дар назари вай қимат будааст. ӯ биродар рафтааст ба дигар блогер, яъне ки дар соҳаи YouTube поист кардай, кофтай, канали фурӯшӣ ёфтай ва соҳиби канал қатъи афсуждан, яъне ки алоқа да биромадай дар WhatsApp имомтари навис. хулоса нархошон торӣ мегира, як канала бовар мекунен намекунен, як канал монетизатсия, пин-код, карта дар шотиш $50 пул доштай ба гуфти худшон. ана канала дар $15,000 савдо мекунанд, канала мефурӯшанд. ва бародарои азизи ма, вақте ки ҷавон пула мегзарона, соҳиби канал мега ки пулат нагузаштай. тамошо кун. мега пулат нагузаштай. баъд аз 5-10 дақиқаи мигем ждат мекунанд, интизорӣ мекашанд ва одаме ки пул получат мекард, мисол дар Сбербанкаш бояд получат мекард, ҳамун Сбербанк занг мезана, мега ки ҳамин пул дар система омадагӣ нестай вабши. ин ҷавон мега ма пула гузарондам, канала бите ва одаме ки пула қабул кардагиай Сбербанк занг мезана, мега ки коргарои Сбербанк как бута. и факт далел надора. коргарои Сбербанк меган ки ҳамин пул дар система омадагӣ нестай ва и пул вуҷуд надора. ин ҷавон ба харидор мега ки бародари азиз, аморо ахмақ кардестӣ, биё пула бигзарон, канала бигӣ. ӯ биродар чек равон мекунаша, мега ина баъди оператсия выполнена шудан чекаша роӣ мекуна. ин ҷавон худаш ба компания занг мезана, мега ки ҳамихелиро проверка кунен, ма гузарондагиам. Сбербанк мега ки ҳо гузаронди, пул рафтагиай. аз ҷавоне ки канал фурӯхтагиай, яъне ки пула получат кардак, аз пеши худаш история придумуд кардай, гуфтай ки ман як ба Сбербанк занг задам, пул дар карта омадагӣ нест, даже Сбербанк бехабара ин кор. ана хулоса инам тари а пули бечора дар воздух рафтай. ва бародарон,
хай то бегара ждат мекунан, исм мезанан, усу мезанан, кор нол. ва баъд ҳамин биродаре ки бояд канал мехарид дар 15000 рубл ба ма муроҷиат кард, гуфт ки ҳамира чӣ кор кунем. ма гуфтам ки ира ҳеҷ кор карда намешава. мисол хай эмонуш мебарада, мисол мужик боша мега ки ина гузаштай ёки дертарам гузашта боша, хай мефаҳмам системай, мисол логину парола метията. На ки ман мегӯям ки и дурӯғай. Барои чӣ? Барое ки каналое ки мисол ҳама чиш тайёрай ку, мисол монетизатсия, пин-код, налог, карта, ҳама 100%ай, уноро ман ҳама арзонша 35000 рубле мефурӯшам, у одам дар 15000 рубле фурӯхтистай. фаҳмидистем? худаш маълумай. у шоир мега ки арзон беиллат нест, қимат беҳиммат. яъне ки аз и гапҳои мо бармеояд ки одамое ки каналҳоро арзон мекунанд, мегӯянд ки бародар намтаряй биё бигӣ, оно не сума мегиранд, канала наметиҳанд, ё инак хелеш ҳаста канала метията, хиша добрӣ ҳис мекуна, мисол хиша мужик вай мекуна, канала метията, ту ки намефаҳми оформита, мазгит соз кор намекуна, баъдан канала аз дастат кашида мегира. канал аз даст кашида мегира, чунки дар уҷа ту оформид нести, дар уҷа ҳама зашитҳои худшай, худаш через зашиташ канал медроя ва канали тура аз дасти ту мегира. ма и гафҳоро барои шумо чӣ ба гуфтаистам ки вақте ки ман канала мефурӯшам, як одамда худ монетизатсия дора, худ бемонетизатсия фарқе надора бародаро, ма баъди фурӯхтан пешай логину парола додан номерои телефони у одама дар канал мезанам, ҳама оформита худам мекунам, дар симкартаи у харидор код мерава, кода мада метия, ма ҳамаша 100% мекунам, дар канал доступуш метиҳам, логину парола, баъдан медроя, мегӯям бародари азиз ина бидро канала проверка ку. Проверка мекуна, ҳама зашитҳоашам мебина ки дар номи худшай, дар симкартаи худшай. баъд мегӯям ки бародар паролта алиш кун. парола алиш мекуна, ай безопасности мера, телефонҳои моро меброра, ҳамаша қонуну қоидаш қатъи оформид мекунам ки агар каси дигаам ки бихоҳа, у канала дига возврат гирифта наметавона бародаро. пас ман намегӯям ки ҳамаи шумо биёен айма канал бихарен. майлаш канал аз касе хариден, биёен ма каналҳои шуморо проверка кунам, то ки ҳамин канала шумо хариден ба ҳамаи қонуну ютуб итоатгар ҳаст ҳамин канал ё не. ҳамин канали шумо харидаген ҳама 100% оформид ҳаста ё не. мефаҳмед? ҳамаша вай кардан дар корай. барои ҳама эҳтиёт шен бародаро, шумо ҳам 1000 рублай қадри раҳ намебиёвен ва ҳар як дига одамда падарка намекунен. шумо ҳам кор мекунен, меҳнат мекунен, мисол канал мегӯем бихарем ки як зиндагӣ беҳбудӣ шава. пас бародаро, мисол видео камбудӣ дошта боша, манзаратхоҳӣ мекунам ва ба ҳамаи шумо бурдбориҳо таманно дорам. худованд аҳлу байтатонро нигоҳбон боша, тоҷикистони азизамонро гулгулшукуфон куна ва ҳар луқмае ки мехӯрем ҳалол ва аз инҷо гузарад, чунки ҳар як луқмае ки мо дарёфт мекунем рӯзи қиёмат он шаҳодатдиҳанда ва шоҳиди мову шумо мегардад. боқӣ тансиҳату хубрафтор бимонен. худо ёру нигаҳбонтон то видеои оянда боша. дар канали Ёвон TG мо обуна шуда моро фаромӯш намекунем. худо ёру нигаҳбонтон. дӯстдорони халқу миллати ҷавон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.